два, один, работаем. Читаврики оджон си тилоти таз башуи бай нохия ви фейс бета кя намудай тило медиат. Дар вилоети Смоленски Федерация Русия бай би бовта шуда иштирок намудан дар фаулети терористи шахрванди Тоджикистон даскир карда шуд. Дар чорчебай гузаронидани корхой джустуджуи шахсони ба фаулети терористи алоқаман, аз он джумна иштирокчуни ташкилотхой тероризми байнал милали аз джониби шуибай фейс бей вилоети Смоленски Федерация Русия шахрванди Джумхури Тоджикистон соли таваллудаш 1972, ки дар вилоети Смоленс аз таъқиби ҷиноӣ бо ҷурми алоқаманди ба тероризм пинҳон буда, ки дар қаламрави Тоҷикистон дар ҷустуҷӯ қарор дошт дастгир гардид. Бо мақсади роҳ надодани фаъолияти террористӣ дар қаламрави Русия ва аз рӯи бехатарӣ, иҷозати истиқоматии дастгир шуда аз ҷониби хадамоти амният бекор карда шуд, иброз намуданд дар шӯъбаи минтақавии ФСБ. Шаҳрванди Тоҷикистон ба ватанаш боздод карда шуд. Пас аз ба Тоҷикистон ворид шудан аз ҷониби хадамотҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ ӯ дастгир карда шуд. Иттило додан дар шӯъбаи минтақавии ФСБ. А чо ты хотел сделать в Российской Федерации, именно в город Москве? Ёдрас мекунем ки хадамоти махсуси Русия якҷоя бо хадамоти махсуси Тоҷикистон солҳои дароз аст ки шаҳрвандони Тоҷикистонӣ дар Русия истиқоматкунандаро ки ба режими кунунӣ носоз ҳастанд, таъқиб менамоянд. Масалан, санаи 10 август ба таҳририяти хабарҳо бо шарти ниҳонӣ бародари айнии шаҳрванди Тоҷикистон муроҷиат намуда хабар дод ки бародарашро бо талаби хадамоти махсуси Тоҷикистон дар яке аз гузаргоҳи сарҳадии Русия дастгир намуданд. Тибқи гуфтаҳои бародараш дастгир шуда, солҳои охир дар таъмирхонаи нақлиётҳои шаҳри Москва кору фаъолият мекард. Ва дар замони баромада рафтан аз Русия маълум шуд ки ӯ дар ҷустуҷӯ қарор дорад. Я не знаю, чого вообще нас задержали, известно.